از باغسار، از ذوق گلکار، از این سرزمین همیشه بهار، از رادیوی تاجیکستان برنامه خورم دیار. خورم دیار. боиси ифтихор аст ки бо шарофати истиқлоли давлатӣ кишварамон дар ҳама соҳаҳо ба комёбиҳои назаррас ноил гардид. шаҳри душанбе зебою дилоро шуд. имрӯз бо табиати зебои худ дили ҳазорон шаҳрвандони хориҷиро ба худ ҷалб кардааст. ҳангоми ворид шудан ба шаҳр ҳар шахс метавонад исботи ин гуфтаҳоро пайдо кунад. ҳар меҳмон ё сайёҳи хориҷие ки ба тоҷикистон меояд, пеш аз ҳама кӯчаю хиёбонҳо, майдону гулгаштҳо, осорхонаҳои тарихию фарҳангӣ, бозору мағозаҳо, ҳамчунин муносибату рафтор ва муомилаи сокинони пойтахтро дидаву омӯхта, аз рӯи он ба тариху фарҳанги миллати мо баҳо медиҳад. ҳамчунин асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон ҳамасола дар паёми худ ба Маҷлиси олӣ қайд мекунанд ки барои боз ҳам зебо гардидани кишвари мо ба хусус пойтахти азизамон шаҳри Душанбе ҳар як фарди тоҷик саҳмгузор бошад. дуруд шунавандагони азиз, барномаи навбатии хӯрамдиёр аз пешниҳоди шумо аз радиои Тоҷикистон. ин барнома мехоҳем доир ба сарсабзиву хӯрамиҳои боғи кӯли ҷавонони пойтахт бароятон қисса намоем. бахши чанд далел. кӯли ҷавонон солҳои зиёд аст ки фаъолият дорад ва ин боғ пештар ба худ номи кӯли Камсамолро дошт. боғи фарҳангию фароғатии кӯли ҷавонон соли 1940 бунёд шудааст. корҳои навсозӣ дар боғи фарҳангию фароғатии кӯли ҷавонон дар асоси дастуру ҳидоятҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон моҳи ноябри соли 2017 оғоз гардида буд. ҳудуди боғи фарҳангию фароғатии кӯли ҷавонон 251 гектарро ташкил дода, дар ҷараёни корҳои навсозӣ зиёда аз 15000 метри мураббаъ роҳравҳо, сафолакпӯш ва 18000 метри мураббаъ майсазор гардонида шудааст. дар солҳои 2021-2022 дар ин боғ зиёда аз 100 бех дарахт шинонида шуд ки ба ҳусни боғ зебогии дигарро зам намуд. шунавандагони азиз, ин буд чанд далелҳои муҳиме аз боғи фарҳангию фароғатии ҷавонон ки пешниҳодатон намудем. инак барои бештар маълумот гирифтан аз ин боғ моро зарур аст ки ба саҳифаи дигари барнома гузарем. бахши дар ҳавои диёр. аксари вақт мо субҳгоҳон ба боғҳо меҳмон мешавем, зеро бузургон мегӯянд кори субҳ баракати дигар дорад. мо вориди боғи кӯли ҷавонон шудем. субҳи барвақт кормандони боғ дар талоши тоза кардани боғ буданд ва аз ҳавли рӯб сар карда то роҳбарият мехостанд бо шеваи худ салоҳияташонро анҷом диҳанд, то меҳмонони боғ бо хотири болида сайр намоянд. гулҳои боғ аллакай шукуфон ва ба зебогии соҳили кӯли ҷавонон ҳусни дигареро зам менамуданд. сабаби ташрифи мардум ба боғ ин аз ҷойгиршавии он дар радифи биноҳоу дигар иншооти сайёҳӣ ва фароғатӣ мебошад. ҷавонон дар сиёсати давлатдории мо мавқеи аввалро ишғол намуданд ва ҷойгоҳи хосро соҳиб мебошанд. бинобар ҳамин дар кишвари мо барои ин қишри ҷомеа шароитҳои гуногун мавҷуд аст. ҷавонон аз зиндагии осуда ва бо нишоти хеш ифтихорманд мебошанд. дар вақти сайри боғ мо бо гулдухтароне вохӯрдем ки дар боғ бо як шавқи зиёд суҳбаткунон роҳ мерафтанд. дар боғҳои фароғатӣ мавҷуд будани нишастгоҳҳо талаботи асосӣ мебошанд. дар боғ 81 адад нишастгоҳҳо мавҷуд мебошад ва дар назди онҳо зиёда аз 80 қуттиҳои партов гузошта шуданд ки барои тозаву озода нигоҳ доштани боғ амри саривақтист. барои ҷалби кӯдакон дар боғ қариб 20 адад ҳайкалҳои афсонавӣ гузошта шуданд. дар маҷмӯъ боғи мазкур воқеан ҳам дар радифи як қатор бинову иншоот қарор гирифтааст. дар солҳои 2021-2022 зиёда аз 100 бех дарахт шинонида шуд ки ба ҳусни боғ боз ҳам ҳусн зам намуд. бахши домони гулфишон.
28 августи соли 2018 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон бо раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ дар маросими ифтитоҳи муассисаи давлатии боғи фарҳангию фароғатии Кӯли ҷавонон, ки баъди навсозӣ ба як макони дилфиреби сайру тамошо табдил ёфтааст, иштирок намуданд. Фавораҳои зебою дилфиреб, гулу буттаҳои рангорангу назарабо ва дарахтони нодири ҳамеша сабзу сояафкан ба боғи фарҳангию фароғатии Кӯли ҷавонон ҳусни нотакрор бахшиданд. Барои истироҳати сокинону меҳмонон дар ин боғ 80 адад курсиҳои гуногун, гӯшаи алоҳидаи табиати кишвар ва олами вуҳуш ташкил карда шуда, ҳайкалчаҳои қаҳрамонони афсонаҳо ва ҳайвонот ҳудуди иншооти мазкурро диққатҷалбкунанда намуданд. Дар боғи фарҳангию фароғатии Кӯли ҷавонон майдонча барои бозии кӯдакону наврасон бунёд ва барои машқҳои шиноварию саёҳат дар об 20 қайиқи замонавӣ дастрас карда шудааст, ки аз ин шароити фароҳам оварда шуда таби сокинону меҳмонон бахусус кӯдакону наврасон болида мешавад. Дар як гӯшаи боғ дар соҳили кӯл қайиқҳо гузошта шуданд, ки бо вақти муайян меҳмонон метавонанд кӯлро давр зананду боз ҳам бештар аз сайри боғ лаззат баранд. Аз ҳамин гуна шароитҳо мавҷуд будани 259 адад чароғ мебошад, ки шабҳангом низ метавонанд дар боғ сайре дошта бошанд. Шомгоҳон боғи фарҳангию фароғатии Кӯли ҷавонон бо чароғҳои ранга, фавораҳои дилфиреб ва навъҳои гуногуни гулу буттаҳои ороишӣ ба со зебою назарабо мегардад. сомиёни азиз, инак расидем ба бахши интиҳоии барнома, ки унвон дорад куҷо бояд рафт. дар ин бахш шумо имкон доред мавзеъҳое ки мо пешниҳодатон менамоем интихоб намоед, то ин ки дар барномаи дигар мо ба он ҷо меҳмон шавему аз зебогиҳои он ҷо бароятон қисса намоем. ё мехоҳед доир ба мавзеи дигаре маълумот гиред, пас ба мо нависед. рақамҳои мо барои WhatsApp ва Telegram 205 04 10 05. мавзеъи якум боғи наврӯзгоҳ, ки 19 марти соли 2014 аз тарафи президенти кишвар Эмомалии Раҳмон дар масоҳати 146 000 метри мураббаъ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст. боғи наврӯзгоҳ дар миёни қасри миллат ва майдони наврӯзгоҳи пойтахт қарор дорад. шунавандагони азиз, ин буд барномаи Хуррамдиёр, пешниҳоди якояки шумо аз Радиои Тоҷикистон. дар таҳияи барнома саҳм доштем муҳаррир ва ровӣ Ганҷина Раҷабзода, коргардони барнома Муҳаммад Мирзоев. то инъикоси барномаҳои дигар, хайр.